54 воситаи нақлиёт аз 6 корхонаи истихроҷи ангишт аз қабили корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талко Ресурс, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик, корхонаи фаръии кӯни ангишти Зиддӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Вена ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти Камароб бо зиёда аз 1300 тонна ангишт озими шаҳрҳои Бохтару Кӯлоб ва ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон шуданд. Иқдоми мазкур ки бо супориши ҳукумати мамлакат аз ҷониби Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик амалӣ карда шуд, сокинон хоса нафаронеро ки дар фасли зимистон аз ин нави сӯзишворӣ гармии хонадони худро таъмин мекунанд хушҳол намуд, зеро ин тадбир дар ҳоле ташкил карда шуд ки талабот дар фасли зимистон ба ангишт зиёд мегардад. Нархи дастрас, яъне аз 50 то 70 дирам арзиш доштани 1 кило ангишт дар ин ярмарка боиси зиёд шудани харидорон дар шаҳрҳои Бохтару Кӯлоб ва ноҳияи Данғара гардид. Сокинон мегӯянд то ин дам дар бозор арзиши 1 кило ангишт зиёда аз 1 сомониро ташкил медод ва баъзе тоҷирону савдогарон бо сард шудани обу ҳаво аз фурсат истифода бурда ба таври сунъӣ нархи ин нави сӯзишвории алтернативиро боло мебаранд. Акнун бо роҳандозии ин тадбир чунин ҳолатҳо аз байн рафта мардум бемиёнарав ангиштро дар маҳалли зисташон бо нархи нисбатан арзон дастрас мекунанд. дар марҳилаи аввал зиёда аз 1300 тонна ангишт ба харидорон дастрас карда шудааст ки фурӯши ангишт вобаста аз конҳои ангишт аз корхонаҳо аз 500 сомонӣ барои 1 тонна ва ё ин ки 50 дирам барои 1 килограмм аз корхонаи Зиддӣ ва аз конҳои ангишти ноҳияи Айнӣ, корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб, ҷамъияти саҳомии кушодаи Талко Ресурс ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик бо нархҳои 70 дирам барои 1 килограмм. Инчунин ангишти ҷамъияти саҳомии ангишт шаҳри Исфара бо нархҳои 1 сомони 30 дирам ба фурӯш ба дастраси аҳолӣ расонида шудааст. тибқи иттилои масъулон дар ин рӯз ба таври алоҳида дар шаҳри Бохтар 750 тонна, шаҳри Кӯлоб 300 тонна ва ноҳияи Данғара 300 тонна ангишт ба фурӯш бароварда шуд. Барои ташкилкунандагони ярмарка сифати ангишт дар мадди назар. Дар ярмарка ба харидорон ангиште пешниҳод карда шуд ки сифаташ баланд ва истифодааш осону қулай, яъне 90% пеш аз ба фурӯш баровардан дар корхонаҳои истихроҷ аз ғалбери махсус гузаронида шудааст ва кафолати он эътимоди харидоронро низ бештар намуд. Аҳолии шаҳру деҳоти вилояти Хатлон ки аз ин нави сӯзишворӣ зиёд истифода мебаранд, аз ташкили чунин ярмаркаҳо изҳори хушнудӣ намуданд, зеро истифодаи ангишт дар деҳот нисбат ба дигар нави сӯзишворӣ барои аҳолӣ дастрас ва манфиатовар мебошад. вазорати саноат ва технологияҳои нав ва корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик тасмим гирифтанд ки барои ба танзим даровардани нархи ангишт дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ярмаркаи фурӯши ангиштро ба роҳ монанд. ярмарка имрӯз оғоз шуд ва корхонаҳои истихроҷи ангишт дар ноҳияи Данғара ангиштро бо нархи дастрас пешниҳоди аҳолӣ намуданд. мардум аз ин иқдом хурсанд буда ангиштро бо нархи арзон харидорӣ намуданд. масъулони корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик мегӯянд бо мақсади таъмини аҳолӣ ва соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии мамлакат бо ин нави сӯзишворӣ дар конҳои амалкунанда истихроҷи ангишт афзоиш меёбад. барои расидан ба ин ҳадаф корхонаҳои истихроҷкунанда дорои техникаю механизми зарурӣ мебошанд. имрӯз истихроҷи ангишт дар конҳои мамлакат ҳам ба тарзи кушод ва ҳам коркарди зеризаминӣ ба роҳ монда шудааст. таъкид кардан ба маврид аст ки Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини талаботи аҳолии мамлакат бо ангишт дар давраи зимистони солҳои 2021-2022 инчунин ҷиҳати ба эътидол овардани нархи фурӯши ангишт бо нархҳои дастрас чунин ярмаркаҳоро роҳандозӣ менамояд. дар назар аст ки ярмарка фурӯши ангишт дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат марҳила ба марҳила роҳандозӣ гардад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Баҳрдин Зоиров аз вилояти Хатлон барои барномаи ахбор.